دوستان عزیز با مانند همه خیلی بلیت فروشا مقصد اگه ماشینی با داده نشه مثال همه آدم در بلیت اومده خریدید کسانی که در شهر Екатеринбург هست همون ریس нешуд метавонад Хадж 2020 открылся. Поздравляем всех мусульманов. Если хотите смотреть видео, тогда... ассалому алайкум ҳамватанони азиз падарон модарон бародарон хоҳарони гироми қадр бо шумо ҳастам ҳусейн нуриддинов аз канали фикри шумо дӯсти азизи мо акаи парвиз мо дар меҳмонии акаи парвиз ҳастем. дӯстони азиз дар салони санбой тери Екатеринбург ва мағозаи чиптафрӯшӣ гӯем хато намекунем мағозае ки билетҳо мефурӯшанд билетҳои Тоҷикистон билетҳои Ӯзбекистон ба мефурӯшанд бародарои Ӯзбекистон ба мефурӯшанд билет. дӯстони азиз бисёр саволҳо барои мо мешавад ки мақсад билет ҳаста ё рейс ҳаста Тоҷикистонда. иншоалло мо анами савола барои акаи парвиз медиҳем. салому алайкум якбор дигар дӯстан ҳамин бародаро ба саволи моро ҷавоб медодед ки ҳамин билет мешавад ё не иншоалло кай рейс мешавад Тоҷикистон ки бародарои мо хеле ватанапазмон шудаги иншоалло ба Тоҷикистон ба ватани худ раванд. алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарони азиз, пеш аз ҳама шуморо табрик мекунам ки ҳаҷ 2020 кушода шуд. дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо ман гуфтанӣ ҳастам ки иншоаллоҳ ба рӯзигии худованд худо хоҳад граница кушода мешавад, аммо кай инро аниқ касе намедонад ба ғайри худо. дӯстони азиз, чӣ хеле ки бародар ба мо савол дод, ба саволи инҳо мо чунин ҷавоб доданӣ ҳастем ки дар ҳақиқат дар сайтҳои интернетӣ баромадагӣ аст, билет ҳаст, рейс ҳаст, аммо аз ҳисоби маҳкам будани границаи Тоҷикистон ягон самолёт наметавонад ба Тоҷикистон парвоз намояд. то он даме ки касалӣ беморӣ ки дар Тоҷикистон аллакай зиёд шудааст аз байн наравад. иншоаллоҳ аз байн равад, худо хоҳад рейс мешавад. нафароне ки саросима ҳастанд ва мехоҳанд ки билет гиранд метавонанд билет харидорӣ намоянд. ин ягон ҷои ман мебурад. як саволи дигар дӯстон билет харидорӣ мекунанд чикали ки мо фаҳмидем аэропорт мераванд рейс нест мақсад ин савол ҳозир мо дар ин моҳе ки май лакай имрӯзи 1 май аст ки тамом шуд, бисёр одамо мехоҳанд ки ба барвақтӣ ба хона раванд, аммо тӯли 1 моҳ 2 моҳ баъд билетҳо фурӯхта мешавад. то он даме ки рейс агар пайдо нашавад, яъне граница ки ҳуй нашавад, билетҳои шумо возврат карда мешавад. ин хабари мо танҳо барои нафароне ки саросимаанд, бетоқат ҳастанд. билет харидорӣ кардан метавонанд, вақте рейс нашуд метавонанд пулҳои худро ва як чизро фаромӯш накунед ки дӯстони азиз ба монанди ҳамин хел билет фурӯшо мақсад ягон машиник ба дода нашавед. мисол ҳамин одам дар билет омадаи харидед касоне ки дар шаҳри Екатеринбург ҳастед ҳамун рейс нашуд метавонад ин мардак пули шуморо баргардонад. ҳастанд нафароне ки мошенникҳо ҳозир зиёданд. дӯстони азиз эҳтиёт бошед. аввал санҷишот гуфта баъд мақсад бале аввал чен кунеду баъд чир кунед. дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо ман як хоҳиш дорам аз ҳисоби канали бародар мо фикри шумо истифода бурда, агар сабр кунед иншоалло ки граница ки кушода шавад билета успед мекунед харидория. барои оне ки дар ягон шаҳри Екатеринбург, на танҳо Екатеринбург, тамоми шаҳрҳои Россия ягон авиакасса кушода нест. танҳо бо сайтҳои интернетӣ аст ки шояд ки шумо фаҳмдам хунед. бародарони пайдо шудам ба 37 000 билет харидам, аммо олиам рейсшон дарак надорам. ва нафароне ки билет доранд ва ба дигар моҳҳо мондагиам, аз ҳисоби маҳкам будани чӣ гуфтем граница ва ё наметавонанд ки шуморо мақсад равон кунанд. гарчи шумо билет дошта бошем ба шумо фоидае надорад. танҳо сабр. агар сабр накунем мисли ман ин бародарое ки 37 000 билет харидам, баъзеш 50 000 меган билет ҳаста, харидорӣ намоед, агар маҷбур мешавед ки ҳамун пул дар таги сар монда, ҳамун билет дар таги сар монда интизор мешавед. бисёр аз ин ҳисоб беҳтар ва хубтараш ки шумо ҳамун пула билета не бисёрёк меган ки мақсад билет бигирем тезтар хона равем, ҳамун пула бигирем дар таги сартон монед, вақте ки граница кушода шавед билет мехарем. ҳозир агар шумо билет харем, дар канали мо биромадам ки бародармон дар ҳақиқат ман ҳамсуҳбат шудам, гуфт ки мо дорем билет, ту
ту гуфт билет фурӯшӣ намедонӣ ки билет ҳаст ё нест. Гуфтум ки дар ҳақиқат ҳо гапи туғри. Гуфт билет дорем, аммо намедонем ки самолёт парвоз мекунад ё не. Тоҷикистон границаша мекушад ё не. Ба ҳамин хотир сабр хубтар аст. дӯстони азиз, хеле ки дӯсти мо гуфтанд сабр кунед, иншоалло ҳамин границаҳо кушода шуд. Худо хоҳад мо ҳаракат мекунем. ин хабарҳои дар канали Я Таҷик, Самбой ТВ Екатеринбург метавонед дастрас кунед ки мақсад конкретна мисол саволтонро ҷавоб мешавад. иншоалло ки ҳамин шуд, ҳамин одам манда занг мезанад, бо навор мекунем, бо баъди шумо пешкаш метавонед мекунем. баъдан омода харидорем. Нарсараш сабр кунед, иншоалло ҳамон пуле ки билет мехаред, хоҳед нахоҳед, мақсад ждат мекунед, сабр мекунед, ҳамон пула хона равон кунед, мақсад як проблемаҳои зиндагиро бинад. Ё ки ҳамон пула то карантин баромадан истифода барем. Иншоалло. Ягон гап доред ба бинандагони? Бародарони азиз, дар канали мо всем в конце хочу сказать, что Хадж 2020 открылся. Поздравляем всех мусульманов. Если хотите смотреть видео, тогда заходите в ссылку в описании. Скоро в нашем канале будет открытие Хадж 2020 года. После 2 месяца было закрыто, после этого мы оставили новое видео, то, что открылся Хадж. Поздравляем всех мусульманов. ман низ дар фурсати муносиб истифода бурда ҳамаи шуморо табрик мекунам. Бародарое ки ҳаҷ мехоҳед рафтан, дӯстони азиз, силкаи канали Я Таҷик дар поёни комментария мешавад ва дар описания мешавад. Дӯстони азиз, метавонед билетро харидорӣ кунед дар чиптахонаи Самбой ТВ Екатеринбург. дӯстони азиз, боқӣ дар амони Аллоҳ бошед, худатонро эҳтиёт кунед, дуогӯи мо бошед. Салому алайкум. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ.